занҳои Арабистони Саудӣ барои оғоз ва пешбурди тиҷорат дигар ба иҷозаи ҳамсарҳояшон ё мардҳои хонавода ниёз надоранд. Дар ин бора сомонаи Arab News рӯзи 18 феврал аз қабли вазорати Саудӣ дар умури тиҷорат ва сармоягузорӣ хабар дод. Чанд моҳ боз дар Арабистони Саудӣ бо ибтикори шоҳзодаи валиҳад Муҳаммад бин Салмон ислоҳот ҷараён дорад. Моҳи октябр занҳо аз ҳуқуқи ронандагӣ ва ҳузур дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бе раҳбари мардҳо бархурдор шуданд. моҳи январ маълум шуд, ки мақомоти Арабистони Саудӣ ироаи раводид ба занҳои болои синни 25 ро ба роҳ монданд ва ба занҳо иҷозат доданд, ки танҳо сафар кунанд. қаблан занҳои ҷавон ҳақ надоштанд бе раҳбаладии ҳамсар ва ё ягон марди хонавода ба Арабистони Саудӣ бираванд. миёнаҳои моҳи феврал Достидонии куллии ин кишвар барои қабули занҳо ба сифати муфаттиш сабқат эълон кард. чанд моҳи пеш мақомоти Саудӣ ҳамчунин баргузории консерт ва намоишҳои тафреҳиро имконпазир карданд. охири соли равон эълон шуд, ки баъди 36 сол дари кинотеатрҳо барои тамошобинон боз мешаванд. ба гуфтаи мақомот, ислоҳот бояд самтҳои дигари иқтисоди Саудиро, ки пойбанди нафт аст, рушд диҳад.